برای اشتراک در کنکورس شما باید تنها در انمی کانال هایی که در اکران میبرایم حتما ابونه شوید و در زیر ویدیوی آنها نویسید که اشتراک میکنم. این کنکورس تنها 2 هفته دوام می‌دهد و در دوام این 2 هفته شما میتوانید کامنتاری نویسید در ویدیوی دخترها و پاتیسات کنید. توفه‌ها رو بازی من در روی اکران میگذارم تا شما ببینید که ما برای شما چی توفه تیار کردیم. بانوان گرامی حتما به کانال های گفتگی ابونه شوید، کامنتاری گذارید و حتما شما باید این بازی نکردید و شما موفقیت خواهید. салом дӯстони азиз, имрӯз дар канали мо конкурс эълон карда мешавад ва ин конкурси мо 2 ҳафта давом мекунад. 6 бонувони ютюби тоҷик тасмим гирифтанд ки конкурси худро дар канали мо, дар канали таҷмама эълон намоянд. дар ин озмун 7 то тӯҳфа гузошта шудааст ва ҳар яки шумо метавонед яке аз ин тӯҳфаҳои арзишманду хеле лозимӣ барои оилаатонро бурд намоед. айни замон шумо дар экранҳои худ тӯҳфаҳои интихоб кардаи бонувонро мебинед. дар ин ҷо миксер, блендер, гӯштқимакунак, чангкашак, 2 навор барои мардон, инчунин як курта аз моделери тоҷик мавзуна дастраси шумо мегардад, агар ки шумо бурд намоед. касоне ки дар ҳудуди русия зиндагӣ мекунанд, ҳатман мо ба онҳо метавонем тӯҳфаҳоро бе ягон мамоният равон намоем ва касоне ки дар тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, мо маблағи ҳамин тӯҳфаҳоро ба онҳо ирсол мекунем. агар шумо куртаро бурд намудед ва шумо лозим аст ки размери худро нависед, то ҳамон андоза мавзуна ба шумо курта омода карда ба куҷое ки мехоҳед равон намояд. ба ҳамаи шумо муваффақият хоҳонам. умедворам ки ҳатман подписчикои ман дар ин озмун ғолиб меоянд ва ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ғолиби озмунро мо тариқи анамин генератор случайных чисел интихоб мекунем ва ин дар прямой эфир дар ҳамин канали ман баргузор мегардад. ба шумо мебояд ба ҳамин каналҳо вкусни рецепти от Фатима обуна шавед. дар ин ҷо хӯришҳо ва хӯрокҳои беҳтарин ҷамъоварӣ шудаанд. инчунин канали готовим вкусно с Мавзи Шукрани, дар ин ҷо низ беҳтарин намунаи пухтупазҳо ҷамъоварӣ карда шудаанд. обуна шавед. ва кухня Асия ин низ яке аз каналҳои беҳтарини пухтупаз ба ҳисоб меравад ва ин ҷо шумо бояд обуна шавед, лайк мозед, комментария гузоред. простые рецепти яна ин бонуи зебо ин каналро пеш мебарад. ҳатман дастгирӣ кунед, обуна шавед ва комментариятон зери видеои ҳамин нафар гузоред. теҷеки аминка ин бонуи зебо бо духтараки худ влог снимат мекунад. ҳатман тамошо кунед, обуна шавед, лайку комментариеро фаромӯш накунед ва дар охир мавзун я таҷдидка ки канали нави худро бо забони тоҷикӣ пешкаши шумо гардонидааст, даромада ба онҳо низ обуна шаведу лайку комментария гузоред. бори дигар мегӯям ки озмуни мо 2 ҳафта баргузор мегардад. комментарияҳои худро зери ҳамин видео гузоред. аз ҳамин ҷо мо ғолибро интихоб менамоем. шарти асосии ин озмунро бори дигар такрор мекунам, обуна будан ба 6 нафар ҳамин бону, лайк ва комментария гузоштан дар зери видеои онҳо, чунки вақти интихоби ғолиб мо ҳатман тафтиш мекунем ки шумо оё обуна ба ҳамин 6 нафар ҳастед ё не.